Салом дӯстон. Имрӯз мо видеои таълимии навбатиро дорем, ки ба забонҳои гуногун тарҷума карда мешаванд ва шумо бо забони модарии худ метавонед онро дар зери видео бинед. Имрӯз мо вазъияте баррасӣ хоҳем кард, ки дар натиҷаи баста шудани марзҳо таҳия шудааст ва мо он категорияҳои одамонро номбар мекунем, ки сарфи назар аз ҳама маҳдудиятҳо метавонанд ба Русия ворид шаванд. Мо фармоиши ҳукумати Русияи тахти рақами 635 дорем. Ба ин фармоиш чандин иловаҳо дохил карда шуданд. Ин фармоиш категорияи шаҳрвандони хориҷиро муайян мекунад, ки дар сарфи назар аз баста шудани марз ба Русия омада метавонанд. Ҳоло ман ба шумо дар бораи онҳо нақл мекунам. Категория якум: корбандони аккредитатсияшуда ё таъиншудаи намояндагиҳо, муассисаҳои консулӣ, яъне дипломатҳо, инчунин ронандагони ҳамаи намуди нақлиёт, нақлиёти боркаш, киштиҳо, ҳавопаймоҳо, яъне онҳо низ бе мамоният метавонанд ба Федератсияи Русия ворид гарданд. Категорияи дигар шахсони давлатҳои бораводид мебошанд, ки бо сабаби марги хеши наздики худ, шаҳрванди Русия, ба Русия сафар мекунанд. онҳо низ аз гузаргоҳи сарҳадӣ метавонанд бе мамоният гузаранд. Дигар категория ин шахсоне, ки аъзои наздики оилае, ки шаҳрвандии Федератсияи Россия доранд. Дар ин ҷо фаҳмидани мафҳуми аъзоёни оила ва хешовандони наздики он хеле муҳим аст. Аксар вақт ин мафҳум саволҳо ва баҳсҳоро ба миён меорад. Масалан, бародар ва хоҳар хеши наздик ҳисобида намешаванд. хешовандони наздик ин падару модар, фарзандон, зану шавҳар мебошанд. яъне бибиҳо, бобоҳо, наберагон, абераҳо, бибикалон ва бобокалон хешовандони наздик нестанд. Ба бисёриҳо фаҳмидани ин тансифот аз ҷиҳати равонӣ хеле душвор аст, ки бародар хеши наздик нест. Аммо чунин аз талаботи қонун дар Федератсияи Россия. Барои убур кардани марз ба ин категорияи шаҳрвандони хориҷӣ лозим аст хештабории наздики худро бо ин гуна шаҳрвандони Русия тасдиқ намоянд. Дигар шахсон ин шаҳрвандоне, ки дар қаламрави Федератсияи Русия бо таври доимӣ зиндагӣ мекунанд ва иҷозатномаи истиқомат доранд, яъне вид на жительство. Аммо шахсоне, ки РВП доранд, мутаассифона ин ҳуқуқро надоранд. Дигар категория шахсоне, ки аъзои оилаи иштирокчиёни барномаи давлатии кӯчонидани ҳамватанон, яъне госпрограмма переселения соотечественников мебошанд. Яъне касе иштирокчии ин барнома аст, метавонад бе ягон мушкилот ба Россия ояд. дар рӯйхат шахсоне ҳастанд, ки барои таъмин намудани кори таҷҳизоти мушкилии техникӣ меоянд. Ин гуна мутахассисон аз ҷониби ФСБ-и Русия тасдиқ шуда, бо тартиби муқарраршуда ба марзи Русия ворид мегарданд. Дигар категория мутахассисони баландихтисос, онҳо низ бо мувофиқа ва розигии мақомоти муайяни иҷроии Русия меоянд. шаҳрвандони ҷумҳурии Беларус, ки дар соҳаи энергетикаи ҳастаӣ иштирок мекунанд ва аз ҷониби Росатом даъват шудаанд. шахсоне, ки дар ҳудуди вилояти Қизилардаи ҷумҳурии Қазоқистон зиндагӣ мекунанд, дар барномаҳои кайҳонӣ ширкат меварзанд ва пайваста байни Байконур ва Россия сайр мекунанд. шаҳрвандони Украина ва шахсони бешаҳрванде, ки ба таври доимӣ дар ҳудуди вилоятҳои Донецк ва Луганск ва қисматҳои алоҳидаи он зиндагӣ мекунанд, яъне шаҳрвандони ДНР ва ЛНР. агар онҳо дар қаламрави ин минтақаҳо регистратсияи доимӣ дошта бошанд, онҳо низ метавонанд бе мамоният ба Русия ворид гарданд. дигар шахсоне, ки бо мақсади табобат ба Федератсияи Россия ворид мешаванд, ба шарте ки онҳо ҳуҷҷатҳои эътиборноки лозима дошта бошанд. Аммо ин масъала хеле нозук аст. ҳамин ки сарҳадҳо баста шуданд, бисёр миёнаравҳое пайдо шуданд, ки барои ворид шудан ба қаламрави Русия харидани шаҳодатномаҳо, даъватномаҳои муассисаҳои тиббиро пешниҳод мекунанд. касе онро бо $100, касе $200 ва касе ба $100,000 рубл маҷмӯи ин гуна ҳуҷҷатҳо дастрас менамояд ва ҳангоми убури сарҳад чунин сухан мегӯянд, ки ман барои табобат омадам, ман ҳуҷҷати табобат дорам, иҷозат диҳед. аммо вақтҳои охир ҳодисаҳои зуд ба амал меоянд, ки марзбонон ин ҳуҷҷатҳоро бо диққат месанҷанд ва мефаҳманд, ки асосан ҳама ин ҳуҷҷатҳо қалбакӣ ҳастанд. мувофиқан ин ҳуҷҷатҳо ё эътибор надоранд, ё чунин беморхона вуҷуд надорад ва ё он беморхона рад мекунад, ки вай воқеан ин шахсро интизор аст. агар шумо дар ҳақиқат барои табобат
бобат меояд, дар воқеъ шумо бемор ҳастед ва онҳо шуморо дар ин ҷо интизоранд, набояд ҳеҷ мушкиле бошад. Аммо агар шумо кӯшиши фиреб кардан дошта бошед, аз ягон ҷо шаҳодатномаи тиббӣ харед ва ҳафви калоне дучор мегардед. Саҳарбонон шуморо бозгашт ба ватанатон бармегардонанд. Шумо танҳо пули зиёдро аз даст медиҳед. Ин ҳама чизҳои асосие буданд, ки мо онро баррасӣ намудем. Боз яке аз лаҳзаҳои қонунӣ ворид гаштан ба Русия ин ворид гаштан тавассути даъватномаи корфармо, яъне тибқи ин фармоиши ҳукуматӣ, корфармо барои вуруди хориҷиён ба вазорати дахлдор рӯйхати коргарони хеле заруриро пешниҳод менамояд. Ин рӯйхатро худи вазорат тасдиқ менамояд ва пас аз он вазорат ин рӯйхатро бо ФСБ ҳамоҳанг мекунад ва иҷозаи аз сарҳад гузаштанро дастрас менамояд. Чунин роҳи ҳамоҳангсозии корфармо бо вазорат ва ФСБ хеле мушкил аст, зеро зарур аст, ки корфармо бояд сараввал вазорати профилиро бовар кунонад, сипас вазорат онро худаш тасдиқ кунад ва пас аз он ҷониби хадамоти амният ҳавопаймоҳои ягона тибқи нақша ҳамоҳанг созад. Ин ҳама вариантҳое буданд, ки ҳоло дар маҷмӯъ шумо метавонед онро истифода баред. Саволҳои хеле маъмуле, ки ҳоло бисёр ба миён меояд, ворид шудан тавассути Ҷумҳурии Беларус аст. Ман дирӯз махсус бо мудири шӯъба оид ба муҳоҷират занг задам ва ба ман возеҳу равшан ҷавоб гуфтанд, ки ҳеҷ гуна маҳдудият барои ворид шудан ба шаҳрвандоне, ки асоси ворид шуданро доранд, нест. Яъне чунин шаҳрвандон низ метавонанд дар мақомоти дахлдор регистратсияро ба даст оранд. Яъне шумо қонунӣ он ҷо парвоз кардед, ба Русия расидед. Ҳарчанд байни сарҳади ин ду давлат мо ягон назорат надорем, дар постгоҳҳо шумо метавонед корти муҳоҷиратро гиред ва ба Русия омада аз қайди регистратсионӣ гузаред. Агар ки шумо корт надоред, ин гуноҳи шумо нест. Танҳо шумо вазифа доред дар муҳлатҳои муқарраршударо ба мақомоти дахлдор бо соҳибхона омада ариза навишта, бланки огоҳиномаро пур кунед ва номи худро дар феҳристи муҳоҷират гузоред. Агар баъзе фактҳои рад намуданро аз тарафи корманди ин мақомоти муҳоҷиратро доред, пас ба мо тамос гиред. Мо бо ҳамаи ин ҳолатҳо посух хоҳем дод. ҳукумат барои воруди шаҳрвандони ЕАЭС ба Россия шароити нави воридшавиро ҷорӣ кард. Ба шаҳрвандони давлатҳои шомили Иттиҳоди иқтисоди Авроосиё иҷозат дода мешавад, тавассути қаламравҳои Беларус ва Арманистон ба Русия ворид шаванд. Фармоиш ба шаҳрвандони ин кишварҳои дахле дорад, ки тавассути фурудгоҳҳо меоянд ва танҳо дар муҳлати як моҳ аз 1 феврал то 1 март. Шаҳрвандон инчунин бояд тести манфӣ ба коронавирус супурдаи худро дар заминаи мобилии Travelling Without пешниҳод кунад. Ин иҷозатнома танҳо барои шаҳрвандони ба ҳайати Иттиҳоди Аврупо дохилшаванда, яъне Беларус, Қирғизистон, Қазоқистон ва Арманистон дахл дорад. Дар замина ба фармоиш 20 гузаргоҳи ҳавоӣ номбар шудааст, ки тавассути онҳо шаҳрвандони ин кишварҳо метавонанд муваққатан ба Русия ворид шаванд. Дар рӯйхат ба ғайр аз Москва, фурудгоҳҳои Домодедово, Шереметьево ва Внуково, инчунин фурудгоҳҳои Чкаловский давлати Москва, Санкт-Петербург, Сочи, Новосибирск, Краснодар, Красноярск, Калининград, Екатеринбург, Қазон, Грозный ворид гаштанд. Умуман ҳанӯз ҳам саволе вуҷуд дорад, ки агар шумо барои ба ҳуҷҷатҳои қалбакӣ ба Русия оед, ба шумо чӣ таҳдид мекунад? Чӣ мешавад агар маълумотномаи тиббии шумо қалбакӣ бошад? Агар шумо кӯшиши дастрас намудани шаҳодатномаи қалбакиро доред ва исбот карда шавад, ки он қалбакӣ аст, пас бо моддаи 327 ҷинояткор эълон шуда эҳтимоли зиндонӣ шуданро доред. Аз ин рӯ мо дар ҳақиқат ба касе бо чунин роҳҳо омаданро тавсия намедиҳем. Беҳтар аст, ки то кушодани шудани марзҳо мунтазир шавед ва оромона қонунӣ ба Русия оед. На этом на сегодня все. Спасибо за внимание. До новых встреч.